ассалому алайкум ҳамватанои азиз, бо шумо ҳастам ҳусайн нуриддинов аз канали фикри шумо. Умедворам ки хубу бардам бошед. Ҳамватанои азиз, ҳамаи шуморо муборакбод мегӯям. Инчунин рафиқо дӯстоя муборак бошад то 30 сентябра. шумо метавонед ки боз гражданин бошед, чӣ хеле ки худ мегӯед. илтимос мекунам ки бародарои азиз равед документ кунед ва дилпуру озодона гардед. пул доред ҳар яки шумо. Ман медонам рафиқои худам дар назар дорам, баъзеҳо мумкин пул надошта бошанд. барои чӣ пул надоштанам як савол мешавад ки Россия, бовар кунед, рӯз аз рӯз корҳо зиёд ҳастанд, аммо одам нест ки кор кунад. барои ҳамин кор карда қонунӣ гаштан ин хеле хубтар аст. ман аз худам мисол, ман любой ҷо метавонам, мебахшед бо забони русию тоҷикӣ алдараш гап мезанем, тамоми ҷо метавонам метро бе документ мегардам, барои чӣ ки дилпур ҳастам ки документи ман ҳаст. агар қапидан мегӯям данёма мақсад бинед документ. ман ҳар моҳ патент месупорам. ман 7 сол шуд ягон бор мисол бе патент нагаштам. инчунин шуморо даъват мекунам ки патент кунед, прописка кунед, қонунӣ гардед. то 30 сентябра мана далит кардагӣ бародари азиз Владимир Путин мақсад имзо мондагӣ. аз фардо ин қонун мақсад действует мекунад. шумо ягон кас ҳақ надорад то 30 сентябра депортатсия кунад. шумо метавонед УФМС равед, ариза нависед, аввал прописка мекунед. ҳамватони азиз, прописка через хазайн осонтар аст. агар через посредникҳо кардед, илтимос посредникҳое фаҳмонда монед ки шумои резиневи, мақсад через чуд резиневи накунанд ки дар баъза гузарад ки шумо патент гирифтан тонед. ҳамватони азиз, инчунин як бародари азизи мо дар шаҳри Екатеринбург, Умед, акаи Умед ном доранд, фамилияшона пурра дар зери навор менависам, соли таваллуд, зодрӯз, дар шаҳри Екатеринбург, улица Шомияна, ҳамин территорияи южни автовокзал ба документҳои худашона гум кардагӣ. ҳамватони азиз, агар дар шаҳри Екатеринбург ягон дӯст доред, рафиқ доред, маро мақсад дар Москва тамошо мекунед ё дар Тоҷикистон, илтимос ҳамин навора ба хотири ҳамин документҳои ҳамин бародар ёфт шудан паделиса кунед. бародари мо Хоҷиев Умедҷон ном доранд. касое ки документа меёбанд, иншоалло розӣ мекунанд ин бародар. дар шаҳри Екатеринбург ягон дӯст доред, рафиқ доред, маро мақсад дар Москва тамошо мекунед ё дар Тоҷикистон, илтимос ҳамин навора ба хотири ҳамин документҳои ҳамин бародар ёфт шудан паделиса кунед, ба дигарон расонед ки ҳамин бародар документҳояшонро ёфта бошанд. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, худатонро эҳтиёт кунед. ассалому алайкум.